Ваҳ, модарам, накши ягон каса ба хушрӯгиде, духтар. Тема накӣ. О, ман мемрам даи мавиза ки худме узум ту жить, ҷони ма. Куҷое та фасон кадай, хай? Не, фасон накардам. Ман медонам тура, мавиза ки ма кияй. Ма. Асалҷони ма кияй? Ма. Ту да ман лишпидагӣ. Шави хобата. Чӣ? Ҳо. Ту чизе дига гуфтӣ? Ман гуфтам, шав. Не, ман фаҳмидам, ту чизе дига гуфтӣ. Рут ранги куни мирғ охӣ намефурад. Хай, бугӯ охи мара. Ашурҷони ма, ман шавда гуфтам. Хит кади, ака ҷони ма, ҳеҷ када нагу, фаҳмидӣ? Ма тура дӯстак. Ман фақат да ту ҳуй додагиам, просто изо мекашам, бугумат. Чо кадеси ту? Ма тура суфсуф кардам, ки қатъи ма бошӣ, фақат бохрамат. Мебинем. Хай, пока что настроение т созай, сум наметӣ, я айфон бигирам. Бовар ки, да гап риди, бумагаша ёфта намешава. Ҳамаи ҳами гапи чап барои айфон бидая. Бо ма даи гапҳои ту бовар кардам. Э, медонӣ чӣ, ман надорам сум, короче.